салом алайкум шерои нар, чӣ хеле хубен, саломатиётон ништиякай. бародарҷоно, чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтистае ки бениҳоят конкурси бомбай. дар конкурси мо 3 мерседесай 50 дига конвертҳои пулияй бародарҷоно, кадоме ки билет бисёр харидорӣ мекунад, якта некси падаркай. шумораи билетомон 4000 билетай бародарҷоно, нархиш 250 рублай бародарҷоно. ина картаи Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити бародарҷоно. инами номеро ҳам WhatsApp дора, ҳам Сбербанкай, инаи Душанбе Сити бародарҷоно. суми тоҷикӣ қати 250 рублаш 40 сомони тоҷикӣ меша бародарҷоно. ҳаракат кунед. баъд амо одамое ки видеои мара тамошо мекунед, мақсад лайк мемонен, комменти нағз менависен, мақсад мухлиси репои маен, ҳамин видеоро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам падилитсия кунем, дар друзиётон роӣ кунем ки штоби мо тезтарак билетомон ба савдо барава ва мо бозимона сар кунем. 3 шуморо соҳиби мерседес кунем ва 1 шуморо соҳиби некси, 50 дига мухлисман соҳиби конвертҳои пулӣ кунем бародарҷоно. иншоаллоҳ аётон наброрен, видеоро падилитсия кунем. бошае Mr. Alone Epsilon Records Soundby Беряйс. Да круги мужико шиштум тарафшон ма савол додам, духтарера дӯст медорам, мехом ки ба зани гирам, не ки ӯ духтар пӯшидагие фатара, ама то ҳол напӯшидам ҳаму ҷомаи шаҳира. савол да ҷавоб гардонда, недодар накии кора, нахори айла напишони да зани худат фата, нахо сари оилатона да пеши ҳама хам кунӣ, нахо орзу накунӣ пастела ба хун бинӣ. чӣ ба ҳичка намефама сӯхтани даруни дилма, чӣ ба ҳичка мара намегабара багӣ ҳамура, мефребом накунен ҷудо мекунен мора, худам худма фиреб дорам ки ҳоли мешам якҷоям. чӣ ба намесӯза дилу, чӣ ба ёд намекунӣ, ма барои кадом гуноҳам ти хитат дур кардасти, ай ма нахо ти ёд накунӣ. 46 даруни боға чӣ хел хирсандӣ мекардем, дар дил мо надоштем хама. то ҳол дӯстат медорам, гарчанде дур бошӣ, ай ма гарчанде қатъию бошӣ, ти да болои пакри валка биё қабулат мекунам, гарчанде ти бошӣ бевато, чанде муҳаббат мегум ҳаму қаме дара дили ма, ҳамаи ҷуроҳомай пишти ти дур шидам бо, ай ма як хелаш мегап гириш да туят намеравм, ай майли розиям наё, фақат бирасм ба ума, дига ҳичи намехоҳам да и дунёи дурӯза. да дилам я мақсадай ором кардаш ту метонӣ, гарчанде нахоҳимам мегиремат ба зурӣ, то вақте хунда бадан май ма ба марги ту меҷангам, то тира ба даст наёрам, ма ором намегардам. ма кабутаре будам да қабхонат мара дошти, чӣ ба дере нагузашта қабхона ту партофтӣ, нахоя бор ёд накунӣ ҳаму шабҳои бехоба, ҳаму шабҳое ки дарди дил та мегуфтӣ, ти дамай гузашта нақл мекардӣ ки чӣ хел шуд мезад, ки гӯдака да говора дод зада гирья мекард. да пешат қасам хӯрдам, қапам питухам мекишам, да гапам истодагиям қапам ма корма мекунам. чӣ хел хирсандӣ мекардем таги мости 46, да нахоя бор ёд накунӣ, қатим рӯзҳои гузаштара меқапидим, дастота да қиҷоқат хо мерафтим, қати то абад бадана ай худо талаб мекардам, афсус ки ма хато кардам, ки да гапам наистодам, очама хонаи шумо хозгорӣ роӣ накардам, барои ки розӣ нашидам бимонам, қати ту ма кадом модар мехоҳад ки фарзандиш гира беварам. лек ба тақдир тан надодам, бозӣ кардам ма ба ҷонам, баъди ту чандта айёб шид дар дилам, ма ҷон накардам, ягон духта наметона як зара бигира ҷота, нахоҳай дилам дур кунам, ма ишқи 4 солама, ай 2012 то ҳозира якҷо будам, чӣ хел ту тоқат мекунӣ дурай ҳамдигар бигардем, ё ма хато кардастам, то ҳозира ёдам дорӣ, не мара медонам ки ту бе ман наметонӣ, рашваро гирифтагияи номуси ма меҷиқа, нахо ма тира не да дилам ҷо кунам як қанчиқа, тоқат ки мегирам та, гарчанде нахоҳӣ ма, гарчанде қал карда бошем, иё ма ба пеши тирам, гуфтан тоқат ки мешам, не ҳичи нашидак, то чанде сабр кардам, ҳаму қад дили ма даридак, не идоф намешава, худам мерам ма хонатон, падарҷон та мефаҳмонам ки намонӣ ти да майдон, ё ки тира натиян, ягон мусафед да ту ҳолӣ, ё шикӯ фақат дасти насиби ман. биё якҷоя шавем, дига накашем азоба, биё якҷоя бимонем, падвадид шава ҷураҳои ман, ҳаму душманое ки ба шайтонӣ дур кардан, та то кай дили ма ёд кунай, чашмом резони ашка, ёди ишқи 4 сола, кори дагда дару ҳама ҳоли ма тамом накардам, интизор шавем 4 шаб.